ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона қатъи маълумотош дар номераи имо ба ҳисаби мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум замини фурӯшӣ. Якум замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабоз дар мегӯяд ҷои беҳтарин, мегӯяд ҷои ободиш дар мегӯяд соҳибшон. Хоб, маҳсулоти заминашон 7 сотиқ замин аст ки 2 дархона, 1 так калидор, ошхона, баня, дегдонхона, падва дорад. Даруни хонаҳо 6 ба 3, 4 ба 3, яъне ки калидоршам хеле қатиш дароз аст, бо падвашам 6 ба 3 ва боз аст 12 метрам дорад. Дӯстони азиз, ки гилди хона полни худ забор гирифтагӣ маҳкам аст. Хона яъне ки коробка аст, деворош бардоштага аст, яъне ки нимкола, сохтмонаш нопура аст, ғиш вазъя кам аз қум, санг ҳамин хел чизам дорад. Об, свет, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% одамо дар гирди ванаш ҷои полни худ зиндагӣ доранд, яъне ки ҳуҷҷатҳошам 100% омода ва тайёр аст. Бо нархи 100 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. Бардорон кадоме ки мехарад муомила дорад. Марҳамат, дигар маълумотшо аз рақамҳои поёмда гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Ҳилол гуфтагӣ аст, яъне ки сентр дар мегӯяд ҷои беҳтарин пеши терминал, яъне ки райони ҳамин Данғарада қарор дорад ки деҳаи Ҳилол пеши терминал. хоб, заминашон 7 сотиқ замин аст ки 4 дархона, 1 так калидор, ошхона, баня, падва, дегдонхона, ҳамаш отдел аст ки хона мегӯяд ремонти замонавӣ бо ҳамаи шароитош муҳайё аст. Дар инҷа мегӯяд об, свет, ҳамаш муҳайё аст бе ягон камбудӣ. Дарахтони мевадиҳандаам дорад, гирчам яъне ки маҳкам аст, бо нархи 350 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дӯстони азиз, ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунад, мегӯяд хона мегӯяд беҳтарин ремонти замонавӣ кардагӣ, гирдиш полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавлишам яъне ки стяжка бетон кардагӣ 350 000 сомонӣ ки боз мегӯяд арзон ва муомилаи хуб мекунем. дар ин рақамҳошон имо ба ҳисаб дорад ва вариантҳои алишам аст ки ба ягон мошинам бошад алиш мекунем, мегӯяд хай мондагиша сувам тияд мекунад, меша ягон мошинои соз болои пулам мешавад. Дӯстони азиз, ба кадоми шумо агар хонаи хеле далабкор бошад, марҳамат, дар ҳамин рақамҳошон занг занем, пурра дигар маълумот гирем, арзонам мекунад. Марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар деҳаи Даҳана гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана. Заминашон дӯстони азиз 13 сотиқ замин аст ки 6 дархона, 2 так кухнӣ, ҳаммом, дегдонхона, подвал, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғилхона, яъне ки обдон ва ҷои, яъне ки обдони, яъне ки 12 куба мегӯяд, ҷои чоҳи обам аст ки барои 12 куб об аст, бо качайка кандисоне, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавли бетон, хона ремонти замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои муҳайё, ки шароитҳои замонавӣ мегӯяд муҳайё ҳастай. заминшам беҳад мегӯяд калон аст, гирди хона полни худ маҳкам, ҳамаи шароитҳои зиндагишам мегӯяд омода ва тайёра дорад ки ҳезумхона, яъне ки кандисоне, термосам ҳаст қатиш. сирошам мефурӯшад бо нархи 500 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомилаи хуб ва савдо мекунем, ҷои яъне ки беҳтарина наздикишда мактаб, маҳоза, ҳамин хел масҷид, ҳамин хел чизо дорад. Дӯстони азиз, марҳамат, кадометон мехарен, дигар маълумотшо аз ҳамин рақамҳои поёмда гирен. шумо агар ҳамхали хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мағоза барои фурӯхтан дошта бошед, бардорон метавонед ки маълумотош қатъи суратош дар номераи имо ба ҳисаб роя кунем, мо фурӯшда рекламада мемонем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабоз гуфтагӣ аст, сирош намега мефурӯшем, ҷои назда мега одамо полни худ зиндагӣ доранд, ҳуҷҷатош мегӯяд 100% мегӯяд дасти худам мегӯяд соҳибшон. заминашон 7 сотиқ замин аст ки замини обӣ аст ва замини ҳамвор барои хона карда, ду тарафаш маҳкам аст,
ҳуҷҷат ҳамаш 100% мегӯяд кадоме ки мехарад яъне ки арзо када метиҳем 45000 сомония ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем дар назди замин. аввал бинем аз пеш, баъд савдо мекунем 45000 сомония бардорон. маромад хай дигар маълумотша аз ҳамин худашон гирен, яъне ки муомилаи хуб мекунем мега фақат барои одамони харидор. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш ки лайктонро фаромӯш накунед ва силкаи видеонавори моро дар имо васатон падиса кунед. раҳмат барои дастгиритон. чӣ хонае ки дар кор нависед албатта пешкаштон мекунед. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳраки шароро, яъне ки шаҳри ҳисор намешад, яъне ки ба душанбе мега хела ноздика мега соҳиб шуд, яъне ки аз душанбе мега то ҳамин хонара 7 километр роҳ аста, мега хело ба душанбе наздик аста. 3 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона, якта калидор, баня, ошхона, дегдонхона, яъне ки дарахтони мевади ҳама хел ҳастай. срочно мега мефурӯшем бо нархи арзон 160000 сомонӣ ки нархи ахиронша мега дигар ягон сомон арзон намешавад. хона бо гӯшти пухта карди омода шудааст. тирезаҳои пластикӣ, об пастяни ҳаст, яъне ки светам дорад, ремонти замонавӣ, дарахтони мевадиҳанда, ҳамаш қоида мега ҷои, яъне ки хуба мега барои зинда кардан 100%. отдельно мега бо кухни, баня, ҳама хел чизо дорад. дӯстони азиз, маромад кадомтон мехаред дигар маълумотша аз ҳамин рақамошон гирем, фақат нархи ахиронша мега беҳуда занг назанам, срочно мега сом дар кора. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахт дар ваданасос мега соҳиб шуд ки лаби роҳи калонда мега ҷои нағзе шаҳри душанбе дар ваданасос набардорон. якхонага квартира аст дар 4 ошина қарор дорад. 25 квадрати метр аст ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, шкаф, шифонер дорад мега бо чизи чораш карди мефурӯшем. ами шифонер, яъне ки шкафа боша қадчон метия мега срочно сум дар кора. бо нархи 230000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад муомила ва савдои хуб мекунем мега ҷои соза мега сентра дар наздикиш мағоза, аптека, беморхона, ҳама хел чизҳои лозимӣ ҳастанд. дӯстони азиз, хай бо аниқ қадар дигар маълумотша аз худашон мегирем. рақамошон дар поёни видео 230000 сомонӣ нархаш, яъне ки боз камтар дигар муомилам дорад. дигар рақамошон, яъне ки дигар маълумотша аз рақамошон гирем. фақат лайк ва обунашонро фаромӯш накунед. ҳама меҳнатҳои мо барои шумо. раҳмат барои дастгириётон. замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони кабиробод гуфтагӣ аст, яъне ки намедонам куҷо да бошад, яъне ки шаҳри душанбе деҳаи кабиробод назди чанор гуфтагӣ аст, пеши гес чанори гес бардор. ҳама хел маълумот аст. кадометон ки нафаҳмед хай дигар маълумотша мегирен. соҳибшон мега ҷои беҳтарина мега лаби оба мега иҷода уже одамо полни худ зиндагӣ доранд, яъне ки ҷои хуба мега барои хона кардан мувофиқ аст. хоб 6 сотиқ замини холи аст ки гирдаш маҳкам аст, замини ҳамвор аст, барои хона кардан мега мувофиқ ва ҷои хуб аст ки обуш мегад пастяни қатъи светаш ҳаст. бо нархи 88000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки савдо ва муомилаш мега дар назди ҳамин замин мекунем мега фақат барои одамони харидор. дӯстон, кадометон ки мехаред маромад дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳои поёмода гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар домои султони кабир гуфтагӣ аст, яъне ки доми пеши бозор, яъне ки наздики саховат ҷои нағза мега лави роҳ дай. якхонага квартира ки не ки духонагаш кадаган. дӯстони азиз, ки полни худ духонагаи, яъне ки 100% аст, дар 3 ошина қарор дорад. 36 квадрати метр аст. об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз ва кондитсионер дорад. ремонти замонавӣ мегад территорияи султони кабир, яъне ки доми бозор. ҳама хел маълумот ҳастай. бо нархи 275000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад муомила ва савдо ҳам мекунем мега дар наздики ҳамин квартира срочно мегад, яъне ки сум дар кора срочно суми налиш дар кора мега фурӯш дамода вариантҳои алиши надорад бардорон, фақат одамони харидор дорад. кадомтон ки мехаред агар харидори аниқ бошад, маромад рақамошон аст, метавонед ки дигар маълумот бошад аз ҳамин рақамошон гирем барои одамони харидор муомилаи хуб мекунем мега соҳибшон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи вахш гуфтагӣ аст. соҳибшон ки нагуфтан куҷоштай, хай кадомтон ки мехарен аз соҳиби хона аниқ када мегирем. хоб заминашон 10 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардага, якта калидорча, баня, ошхона, дегдонхона адил дорад. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда,
обсветчам ҳаст, ремонти хона средняя. Бо нархи 170 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам муомила ва савдои хубам мешавад, яъне ки 170 000 сомонӣ бародарон. ба кадом бародароне ки аз ноҳияи вақт ҳамхел хонаи заминӣ лозим аст, марҳамат дигар маълумотша метавонед аз худашон гирифт фақат барои одамони харидор. Дӯстони азиз, дӯстон шумо агарам хали хонаҳои фурӯшии заминӣ ё ки замини холӣ, квартира, мошин, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, ягон техника, ягон чизга бошад барои реклама кардан, дар номери имо васаб рӯй кунем. фурӯш дар реклама омада мемонем дар оянда. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ бошад ки саршавии корвон дар мега домои Сеошона, яъне ки кӯчаи Санги Мазор, яъне ки наздики 7 ахтар бошад ки пеши мағозаи 7 ахтар бардорон. хай кадом то ки нафаҳмидед дигар маълумотша мегирен. духонага квартира аст дар якум ошина қарор дорад, 40 квадратни метр аст ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, яъне ки ванна, отделин аст, ремонти замонавӣ. срочно мефурӯшад. мега доми Сеошона ки дар якумаш қарор дорад ки хай бо аниқ қада мегирем ки духонага квартирае. бо нархи 264 500 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мега яъне муомила, яъне камтар дига бо арзон мекунем. хона мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст бародарон. хай кадом то ки харидори сахт бошед бо аниқ қада мегирен 264 500 сомонӣ. дигар маълумотои пурра бо телефон кади фақат барои одамони харидор дигар ҳуҷҷатгузорӣ ҳамаш аз тарафи квартирафурӯш ҳамаша чун када ба шумо метиҳанд, яъне ки шумо ва занг занед бо хай дигар маълумотша гирем. фақат лайк ва обудан шуданро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз барои шумо. хонаи фурӯшии назди ҳавлагии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар территорияи ҳамин шаҳре ки хонаи заминӣ ва омода. хоб заминашо 3 сотиқ замин аст ки 3 дархона, якта калидор, ошхона, баня, дегдонхона, оғул ва ҷои ҳезимхона доранд ки гирдихона полни худ маҳкам. хона уже омода аст барои зинда кардан, шикатур, монтаж ҳамаш кардаги аст. баъзе корош мондаги аст ки худатон мекунед, срочно мега мефурӯшем. бо нархи 170 000 сомонӣ ки боз савдо ва муомила мекунем, мега фақат барои одамони харидор. ҷои соза мега обсвет позитсияни ҳаста ки 170 000 сомонӣ нархша бардорон. ба кадоми шумо ҳам хонаи арзон ки лозим аст аз шаҳри Бохтар, марҳамат рақамошон аст, метавонед ки дигар маълумотша аз рақамошон дигар маълумотша гирем. дӯстони азиз фақат лайк ва обудан шуданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз чӣ хонае ки ба шумо лозим аст дар комментари нависед. албатта дар видеои оянда хонаҳои гуфтагии шуморо пешкаштон мекунем, яъне ки то охираш тамошо кунед ва лайкотона монед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар гипразем гуфтаги аст соҳиб шуд, ки лаби рода айниқтар маълумотш нест аз худашон мегирен, ки фақат гипразем гуфтаги аст, дигар маълумот нест. якхонага квартира аст бародарон азиз, дар сеюм ошина қарор дорад, 31 квадратни метр аст. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис ва кухни гарнитур ҳаст ки ремонти замонавӣ кардаги срочно мега мефурӯшем. бо нархи 150 000 сомонӣ ки мегад боз яъне ки савдо ва муомила дорад ки хона мега барои зиндагӣ 100% омода ва тайёр аст. шаҳри Душанбе, яъне ки дар гипразем. ба кадоми шумо ки хонаи квартираи арзон ки лозим бошад, марҳамат квартира айни ҳол фурӯхта нашудааст, метавонед ки дар рақамошон занг занед, пурра кардан маълумоти дигарша гирем. фақат барои одамони харидор мегӯяд арзон ва муомила мекунем, ҳуҷҷат ҳамаш 100% дигар маълумотша гирем бародарон. шумо агарам хали квартираи фурӯшии замин, хона, мағоза, мошин дошта бошед барои фурӯхтан бародарон, ки метавонед маълумотҳои пурраша қатъи суратош дар номери имо васаб рӯй кунем. дар видеои оянда реклама фурӯш да мемонад. фақат шумо лайк ва обунашонро фаромӯш накунед. дӯстони азиз чӣ хонае ки ба шумо дар кор нависед, албатта пешкаштон мекунем. ин бод 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.